ассалому алайкум, натони азиз. дар бораи чӣ гуфтаем шумо? дар бораи падар модар дар вақти пиронсолишон чӣ хел мешавад? нигоҳ кунед, рӯз мо дар поликлиника будем, дина штаги будем, херу ба рӯи дар ай ошона боло ба поён якта модар кӯдак даст гирифта фаровардаеста буд, якта чӣ мегӯянд зина поёра фуромадаеста буд ососа. Мо маъмуро аҳамият додум, нигоҳ кардам ки чӣ қадр кӯдак якта мефуре, модараш нигоҳ мекунад ки кӯдак нафта мехастай нигоҳ мекунад ки нафта. Анам падару модар вақте ки пир мешавад, ҳамин бояд мо нигоҳ кунем. Якта мисол чӣ мегӯянд ба мо зина поёра мисол ки фуромаданда баромаданда якта мефура, якта мебарад, мо бояд нигоҳ кунем ки ҳамн пешбоёни ахира нағалта дар пирӣ ҳам хел меша пири кампир. Бале, чӣ қадр кӯдака мо аҳамият медиҳем, ку мисол ки пешбоёни ахира нағалта, дар як хор мисол ки начилта нафта, одами пирам хел мешавад. Ман таҷрибаи хеле мегӯям ки бо падари ман дар зимистон меомадам, фақат дар хисар шомони иҷоза мегирифтем ки барам падарам дар зимистон қатиш пестем, ба навбат қатӣ бародарам, хоҳарам, апам меомадем, қатӣ ба падарам мешудем. Баъд ҳам ҳафтае ки ман мешидам, падарам дар ман бисёр эркагӣ мекард, раҳматӣ мегуфт ки Фирӯзаҷон бигӣ мара бар бери, зимистона яхай, бигӣ мара бери бар як қадар барҳи бигардем бачам. Отаҷон яке нағалтӣ дар як хопот, яке дар пирӣ нағалтӣ, бояд ягон чи шава бо азоб кашид. Ҳамин падари раҳматӣ ман вай мекардам, ягон чи нақл мекардам, ягон чи вай мекардам, телевизион мемондам тамошо кунам, ки мисол ки ягон чи баъд ояти Қуръон мехондам, хош мебудам хел. яъне ки одами пирам ранг кӯдак вай мекунад, эркагӣ мекунад. Бигӣ бар мара, мегӯяд ту чӣ хел духтаре, чӣ хели фарзанде ки мара намебарӣ дар барфи барем тамошо кунем, барфбозӣ кунем. Мегуфтам отаҷон барфбозӣ нестай, дар шави дар хонагӣ дар ҷои ях смутай нагирам ҳавоӣ, мисол ки ягон чи худоя рӯз накунад ки биғалати ягон ҷо бо мисол дар пирӣ бишкана бимона, азоб мекашӣ. Ман намехоҳам ки азоб кашӣ, мисол ки шиканҷа кашӣ. Баъд мегӯфт худованд баракатат буда, мегӯфт падар раҳматӣ. Анам одами пирам ки мисол шумо оварисам ки ранг кӯдак бари нигоҳш мекунӣ, шаббедорӣ мекаша одами пир, бедор меша, об бутен, нон бутен мегӯяд. Бале, мегӯяд ки об бутен, нонам те, як қирт об, як газ нон мегирад, и бо хоб меравад. ранг кӯдак модараш мисол мекунаш камтар ку, мисол шир мисол ки эркагӣ мекунад, хоб меравад, модараша мисол бедор мекунад, безобитӣ мекунад. Ана одами пир ҳамон хеле. Падари манам шаб бедор мекард, мара об бутен, нон бутен мегуфт. Як газ нон мегирифт, як қирт обу хоб мерафт. Мегуфтам отаҷон дигар намехоҳӣ? Не бачам, бимурш ба пага мехӯрам. ҳамонро мегазида, ҳам об мехӯрду то офтоб биромадана хоб мезад мусафед. Мисли кӯдак хоб мезанад. Бале. Манам ки дар мо Африка ки 5 сол ки мисол ки зиндагӣ намекардам, ин қадар хоксор намешудам барои падару модарам. Бале, барои падару модар нигоҳ кардам, хоксор буданд дар кора, хоксор ба сабр. Чӣ қадр ки кӯдака мисол меян ку як шаба ранҷе ки модар кашид бар ту ҷаҳонаш натавон баркашид, чӣ гуна ки модар шабедорӣ мекунад ку, мисол мехезад, ана кампирам хел шабедорӣ мекунем. Модари ман шаб ягон чи намегуфт, чой нон намегуфт, лекин шаб мегуфт ки почамо биҷиқин, почам даркеста, пуштомо биҷиқин, дастомо биҷиқин дар мекунад. Модарам хеле мегуфт, ов нон намегуфт, падар раҳматӣ ов мегуфт, нон бутен. Ҳар пир ҳар хела ба чизи худаш. Холамо овара қатӣ монда будем, хола раҳмати ман, ӯ ҳеҷ намегуфт, на мегуфт помо биҷиқин, на ҳеҷ, мегуфт ки хаб кунем, ман хоб мерам. Овоз набарорӣ мегуфтад. Овоз набарорӣ. Зимистон холам ябор акамам гуфтам ки биёрен қатӣ очам бестан, дикаса апа хоҳад. Мисол зиқ намешам. бо кампир холам халӣ буд ки намехӯрд, наменӯшид, ягон ҷош наҷиқе, нақапе мегуфтад, гап назанед, ман хобрам мара монем, овоз набарорӣ мегуфтад. ҳар пир ҳар хел меша. Чӣ қадр ки ҳар кӯдак ҳар хел меша, одами пир ҳар хел меша, ҳамаша як хел намеша. Лекин ранги кӯдак меша, рафторуш мисол ноз мекунад, бо ба ҳар кас ноз намекунад, ҳамон падару модарам ба фарзандере ки мисол дӯст медорад, ба ҳамон ноз мекунад. Ҳамин кӯдакам ба ҳар кас ноз намекунад ку, ба очаш ноз мекунад. Чӣ қадр ки ба очаш ноз мекунад кӯдаку, даже ба оташам падарашам намекунад ҳамаи кӯдак. Нозу низ ҳам кӯдакӣ дар говараша модараш мекунад. Мисол мехезад, ширш метиҳад, меҷумонаша говарада, хош мекунад, мегирад аз замин хош мекунад. Хеле ҳаматон азиз, падару модаротонро дар зиндагӣ шавай кунед ки баъд аз дунё гузаштан пушаймон мешавед, ки пушаймонӣ суд надорад. Бале, мегӯянд ку дар зиндагиам накарди ёд, баъд аз мурдан чӣ мекунӣ фарёд. Бале, падару модарро дар зиндагӣ соҳиб шавед. мара агар падару модар нигоҳ кардагӣ набизам, мегуфта худш падару модараш нигоҳ накарда, моро насиҳат кестай. Нема кардагӣ буда шумо мегӯям, чизе ки дар таҷрибаи дар шумо нақл мекунем ки ман пир мусафед ҳамин хел мешавад.
бо ҳайрон нашавем ки ҳеҷ бе хеле кеста пир шуд точно ранги кӯдак мешавад. Ранги кӯдак хел нолишам мекуна, гирам мекуна, қаҳр мекуна. Падари ман қаҳр мекард. усо нигоҳ кун, мегуфта Рафима чӣ нигоҳ дорӣ, мегуфта Рафима. Мегӯфт чӣ нигоҳ дорӣ, то ускӣ. Вақти ховой мегӯфт то ускӣ нигоҳ накун мара. Қаҳр мекуна, бо меша ки хибру ай хона сирд мекуна. Мебуромадам ай хона дар пиштар месодам, ай теза нигоҳ мекардам. Мегуфтам отаҷон будуром, ман мегуфт ки биё будуром, мегуфта. Бале. Ана хеле. Хоб. Лайк, подписаться ва подписываться фаромӯш накунед.